Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо «Автоблогер». Бародарои азиз, агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат, дар ватсапи ман +7 906 095 56 86 қади дар рақамҳои ватсапи мо роҳӣ кунед суратҳоша ё ки видеоша қади маълумотҳои пурраш. Иншаалло, ки дар муддати кӯтоҳ, дар ҳамин 2-3 рӯз, дар чор ютуб канал ва телеграм реклама карда, бо хости Аллоҳ фурӯхта медиҳем. Дастгирӣ кунед, дастгирии шумо пешравии мост. Бародарҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон бахайр бошад. Апаҷоно, хоҳарҷоно, марҳамат, тамошо кунед. Тойота Карола се, бародарҷоно, барои шумо пешниҳод мекунем. Соли 2011, мотори 1.8, мотори дуал мешавад. Ҳолати мошини, бародарҷонои ман, хуб аст, ягон камбудӣ дошта бошад, ози гап мезанем. Бардаро, дасти наҷоя тамошо мекунед, фикротон нарасед, лайка фаромӯш накунед. Нарха 110 000 рупия гуфтем, 110 қимат. Нархи, бардаро, барои шумо розӣ кардем 96 000 сом ба бисёр не, камтар дигар муомила дорад. Ака, гӯш кунед, ин мошин, бардаро, чӣ хеле ки дида истодем, эли аст. Дидед, бардаро, полный мошинча эли неки, дискачош дискаҳои СК, баъд салонаш салони СК ги будааст. Худаш ҳоло намедонистям. Гуфтам: «Ака, мошинат салонаш СК чӣ хел?» Гуфтам: «Ака, на СК салон сиёҳ мешавад, на рулаш хел мешавад, щитокаш хел мешавад». Баъд ҳайрон шудам. Хуб, ин чӣ, бародарҷоно, фоида дорад, чӣ плюс дорад? Касе гирад, агар фара СК мезанед, бамперош тагаш спойлерчоша, парогаввезчоша мезанед, мошин полный СК мешавад, заводской СК мешавад. Бародарҷони ман, дидед, бо винкода занед, бинед, ки чӣ хел аст. Ё берунаш простой шудаги аст, ё салон, яки салон не может быть, али шавад. Ба фикрам, ки бампероша ё ябора простой задагиам. Мошинча бояд ки худаш СК бошад. Винкода ҳатман занед, бинед, комментарий нависед, бародаро, ё СК аст, ё эли аст. Винкод ба маълум мешавад. Дискачои СКги ба умаш дар ҳолати хуб. Салона нигоҳ кунед, салони сиёҳ, ана ин салон салони СК аст, бародаро. Хуб, боз чӣ дорад? Винкод 2011, 2011, уже тоза Карола се ҳисоб мешавад. Дуне щитока бинед, щитокашон хе кольцодор аст, ку щитоки СК аст. Рулашам рули СК, хе полукруглый мешавад. Торпеда парпеда ҳама ҷо сип сиёҳак аст. Харидоро, марҳамат, нархи беҳтарин 96 000 сум ба. Агар гиред, СК кунед, мешавад. Боз муомила дорад, арзон кунед, гиред. 212 000 мил пробег доштааст. Мониторчошам андроид, мониторчои зур аст. Хуб, кондитсионерашам хушрӯ кор мекардааст. Шохи гов зад ака, ин наҷаша шохи гов зад аст ака. Ин мегӯяд, ки ниша гов шохаш ки зад задан, кам кам ҳар ҷош қиқа кор дорад. Бародаро, марҳамат кунед, 96 000 сомон, муомила дорад. Фикротон нарасед, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Авто Дубай теҷа бошед. Ҷонои ман, рӯзатон бахайр бошад. Дӯстдорони Мерседес Бенз, марҳамат, боз ятаи дигар Е класс. Оғо, номерчошам нигоҳ кунед. Номерош, бардор, ранги кузоваш 124 будааст, бардаро, 0124 номерчош. Ана ин мошинчаи мо, бардарҷоно, аз куҷо варданозӣ гуфтан? Аз худи, бардарҷонои ман, аз Бохтар овардан, аз тарафи Калгузобод. Мошинча ҳолаташ хушрӯ, камбудӣ надорад, бардаро. Нарха нигоҳ кунед, чанд аст? Срочно 33 000 сомон. Ин мошина, бардаро, як бор мо сию чанд мондаги будем, ростига мешиносам бисёртон. Мондем, мошина ҷош ба савдо кардан. Вақти фурӯхтан да мегӯянд, аккумулятораш ҷое киш мегӯянд, ки проблема кард. Ози ама ҳама проблемаша бартараф кардагем, ягон камбудӣ надорад, гуфта истодам, бардаро. Хайр, дар насиби дига кас мумкин бошад, барое ки баъди ҳамина фурӯхтан чанд кас биромдан, ки якаҷо мо успеть накардему, мошинчаш чӣ хел буса. Мошинчаш зур аст, бардаро. Биёед, хати устодатон проверка кунед, бинед, мақбул кунед, гиред. Бо нархша 33 000 сом мондагим, бардаро. Нигоҳ кунед, чӣ шуд, сетчошам бинед, сеташа. Мотор 2.8 дизел, бардаро, коробкаи автомат кати, бо механик не, автомат. Ана солаш 1993 сол, дорест мешавад. Сеташа нигоҳ кунед, сеташам хушрӯак аст, спойлер дур аст, дискачош хушрӯак аст, дискачои блок аст, чи аст, балонашам дар ҳолати хуб аст. Бад чӣ боша, нигоҳ кунед, бардаро, марҳамат. Камбудӣ, бардаро, инаме зиёд дидед, бардаро, инаме хазош камбудӣ неки доштааст. Камбудишон гуфтан дар кор аст, бардаро. Ҳолати салон мебели салон будааст, бардаро. Оинаи ақибаш ручной, пешаш электропакет будааст. Дидед, бардарҷон, ина марҳамат, коробка автомат гуфтем, мотор, коробкаш ҳамаш 100% гуфте, бо телефончошам даст. Хуб, калид ча нигоҳ кунед, бардар, ҳо заводить кунед, бинед. Дизел расходашо мумкин ягон 9 литр, 8 литр. Оҳ, пол оборот заводить мешудааст ку. Марҳамат, ҳаст хердоро. Оинош электропакет гуфтем. Хаб, пробегаш 557 ҳазор километр, ним миллион гаштаги бас, бародарҷонама. Ин бессмертный мошин аст, бардаро. Моторошон миллионник мешавад, бо тем более дизелаш, бардар, рекорд задаги аст ин мотор. Чӣ хел аст, бардарҷонои ман? Марҳамат, фикротон нарасед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас боварӣ дорам, аз канали мо пайдо мекунед. Бо эҳтиром, Авто Дубай теҷи. ES 350, бардарҷоно, марҳамат, соли 2013, дорестайлинг. Body kit шудаги аст мошин, бардаро. Фаро 16 18, бампераш бошад гар 19 боло аст. Хуб, ин мошинчаи мо, бардарҷонои ман, американка. Тонировкаш ягон 3-4 моҳи дига мондагӣ, хато накунем, ҳуҷҷатҳои солона то моҳи солона, 10 моҳи дигар. Нарх, бардаро, 155 ҳазор сомон фиристодан барои шумо. Срочный нигоҳ кунед, 147 ҳазор сомон нархи беҳтарин. Боз муомила дорад, ягон майдаки дигар аз номи канали мо биёед, гап занед. Хайрдоро, марҳамат кунед. Рафтем. Лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Чор дар бесключевой доступ, маълумотш дар ҳолати хуб будааст. Сета сип сиёҳак аст, бардаро. Ақибош ҳамаш заводской аз худаш аст. Ақибош, бардаро, ягон ҷоша алиш кардагӣ нестанд, бардаро. Ҳозир салона мебинем. Марҳамат, бардарҷони, дар асосиро маҳкам. Салона нигоҳ, салони светлый кожаный салон, салонош хушроҳат аст. Ана, марҳамат, ҳолати салон, салон мебельный салон, светлый салон, салонош хушроҳат аст. Задний диффлектор ҳам дорад, сиденье лифт, память сидений. Винкод 2013 мешавад, бардаро. Ана, мебельный руль, мультируль, 134 ҳазор мил пробег дорад, бардаро. Ҳатта чекша дидам, дакор аст. Салон нигоҳ кунед, чӣ хушроҳат аст, тоза аст, кожаша нафнавдаст. Обогрев сидений, шторка, монитор, ҳам вентиляция сидений, ҳам обогрев, се режим вождения дорад. Чӣ хел аст, бардарҷоно? 147 ҳазор нархи беҳтарин аст, неки нархҳои беҳтарин. Кондитсионерош ҳам хушрӯ кор мекунад, фиристодан, ягон камбудӣ надоштааст. Чӣ хел аст, бардарҷонои ман? Марҳамат кунед. Бай, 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 бай аст, нархи беҳтарин. Срочный фурӯхтан шад. Фикротон нарасед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Бо эҳтиром, Авто Дубай ТЖ. Ана, бардарҷонои ман, нигоҳ кунед, ана, вай, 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 чи аст? BMW сеюм серия FC, соли 2013, Корея, бардаро. Ҳуҷҷат чӣ қадр дошта бошад акои мошинча? Ана, фарчошо бинед, фарои адаптивный LED аст, фарои беҳтарин. Фароша навзадаги будам, мегӯям, қариб 700 доллар, 800 долларро фар задем. Ҳуҷҷатош, бардоро, то охири сол будааст. Нархаша мегӯяд 130 ҳазор ракам монем. Гуфтам, чиако фар алиш кардам, гуфтам, нарх мемонӣ. Бачако ҳисорон додарако, гуфтем, арзонтар мон, ки савдо шавад. Розӣ кардем, 116 ҳазор сом, бародаро. Марҳамат, мотори 2.0 дизел, расход 6-7 литр, экономичный, кам расхода. Фарчаша бинед, чӣ хушроқ аст, фаррои беҳтарин. Супортоша бинед, бурхи рафтачои ранги бин, супорта М кардага, балонош нафана, кузовош тозак аст, ба калисочои бетмон, бародаро, ягон камбудӣ надоштааст. Захираша нигоҳ кунед, бинед, чӣ хушроқ аст. Агар ки на бо бамперчои М кунӣ, агар беҳад хушрӯ мешавад. Салон на танавда, салонош кожаный салон, мебельный салон, задний диффлектор дорад. Марҳамат, салон мебинем, чӣ дорад дигар? Сиденье лифт, память сидений. Винко 2013 гуфтана, 270 ҳазор километр пробег дорад. Монитор дорад, мониторча нигоҳ кунед, чӣ хел дошт. Обогрев сидень дорад, се режим дорад, чор режим доштааст, бинед, чор режим вождения доштааст, дорад. 2WD аст мошинча, хато накунед. Салончоша нигоҳ кунед, марҳамат, срочный фурӯхта мешавад. Кондитсионерашон кор мекунад. Чӣ хел аст, бародарҷонои ман? Марҳамат кунед. Бай, бай, бай аст, срочный фурӯхта мешавад. Харидоро, марҳамат, фикротон нарасед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошиниҳо арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон, Авто Дубай ТЖ. Ташаккури зиёд. Ман, ассалому алайкум, марҳамат, тамошо кунед, бозатаи дигар Lexus ES 350 срочный фурӯхта мешавад. Ҳолати хушроакати, бардарҷонои ман. Солаш 2014 будааст, до рестайлинг, рестайлинг кардагиам. Пешоша нигоҳ кунед, бардаро, пешош соли 2016 18 шудагааст. Фарои ду линзага, сети металлик, бардаро. 5-6 моҳи дигар тонировка, ҳуҷҷат дорад. Ҳолати мошинча беҳтарин ҳолат ба нарха 180 ҳазор сомон гуфта истодагидам, барое ки якта крил задагидааст. Саломош, бардаро, сиёҳ, ҳолаташ беҳтарин, кондитсионерош ях. Мо гуфтем, бардаро, кадар арзонтар монем, розӣ кардем, 170 ҳазор сом ба бисёр не, камтар боз муомила дорад. Биёед, аз номи канали мо гап занед, бардаро. Лайка фаромӯш накунед. Рафтем. Дискои заводской аз худаш аст, танҳо пешаш алиш шудагааст, тамом, бардаро. Ку, бардарҷоно, барои хушрӯ шуданаш пеша алиш мекунад. Ин мошино, бардаро, 99 аз 19 фоизаш ҳамаш body kit мешавад. Ина, инам body kit шудагӣ, пешбирдагӣ сиёҳ ҳам монде, ваям body kit шудагӣ, ана инам body kit шудагӣ, тёмный синий, бардаро, ҳамаша body kit мекунанд, барое ки body kitошон хеле хушрӯ мешавад. До рестайлингошон видаш безебтар. Баъд нозадаҳои корейский, бардаро, ва хеле задагӣ надорад, ку мисол месад заводской худаш, заводской худаш месад, неки безебтар, неки заводскойша мебинӣ, уже мефаҳмӣ, ки нозада аст мошин. Ҳолати салон, салони сиёҳ, кожаный салон, салони сиёҳ, салонош дар ҳолати хуб аст. Дароша хе мепӯши, маҳкам мешавад. Заводской плёнкошон басидед, бардор, краска шудаги нест мошин. Датчик слепых зон, чор дар бесключевой доступ, сиденье лифт, память сидений, кожаош дар ҳолати хуб, кожаош, бардоро, сиёҳ аст, ин плюси калон. 2014 моҳи феврал аст, бардоро. Винкода занед, бинед, кунед, чӣ гап аст. Мо вебсайт ата крилош задаги аст. Мебельный руль, мультируль, круиз контроль. Боз чӣ дорад, бародарҷон? Хай, кожаный рул мешавад, 198 ҳазор мил пробег, кондиционерчош ях, обогрев сидений, вентиляция сидений, обогрев руля, шторка дорад, на шторкачошам ҳамаш кор мекунад. Бародаро, мошинчашо махсус шуда, ки рости свежий даст бисёр. Чӣ хел аст, бародарҷоно? Марҳамат кунед. Бай, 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 бай. Срочно фикротон нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шуд. Авто Дубай ТЖ. Ман, марҳамат, ята сифсиёак Lexus дорем, ята дига Toyota Camry 2 дорес дорем, LE. Дале комплектация LE, дискачои байрақча. Срочный фурӯхта мешавад, ҳолати хушрӯкати нозада, винкода мемонанд, занед бинед, ҳуҷҷатош то охири сол, утилизация дорад. Ҳолаташ беҳтарин, хушрӯак, мотор 2.4, бардаро, 2.5 не, 2.4 3.5 дорад исоло, дори стайлинго. Баллонош на панав, размери 16 даст дискачош. Кузовош тоза, хушрӯ, ягон чи камбудӣ надорад. Гӯям, хато намекунем. Toyota Camry 2. Комплектация LE мешавад, бардаро. Инане ки рестайлинг карда, ранги утисели тайёр кунӣ, зур мешавад. Нархи 88 ҳазор сомон фиристода, муомила доштааст. Ҳолати салон, салонҷош хушрӯ, тоза аст, шхолчои фасон задагӣ, салонаш латтагӣ мешавад албатта. Сиденье лифт, ручной мешавад, яхел простой простояш 2007 будааст. Ҳашт гуфтем ё ҳафт гуфтем? Ҳашт будааст. Э, ҳафт будааст, короче. Ана мониторчош, коробка автомат, торпедош, салонош хушрӯ, ана заводить ҳам мешавад, бардару. Хоб, мультирул ҳам доштааст, 168 ҳазор мил пробег доштааст, ки нормальный пробеги бисёр не, кондиционерошам хушрӯ кор мекунад. Чӣ хел аст, бародарҷонои ман? Марҳаматун, фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинаҳо арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон, Авто Дубай ТЖ. Ана, бай, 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 бародарҷонои ман, шумо ана ин Мерседес сечкача шумо тамошо кунед, бо номерои Европа ки дастан, номери Европа, хато накунед. Хуб, ана ин мошинчаи мо, бардаро, коробкаи автомат, мотор 2.4 буд ё 2.8, комплектатсияш фул аст, бардаро, элеганс, солаш 1999, бардарҷонои ман, мотор 2.8, ҳашт цилиндра, ай, ҳашт не, шаштага мешавад, бардаро, бахшиш, шаш цилиндра, мотори V-образ мешавад, бардаро. Нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст, фарчоша бинед, дворникчош хушрӯ, зебидагӣ. Нархаша, бардарҷонои ман, 81 ҳазор сома розӣ кардем, 90 ҳазор гуфтестода буданд. Аз чӣ сабаб арзон кардем? Утилизация надоштааст, аз техосмотрош налог доштааст, тамом. Барои ҳамин, бардаро, нарха 81 ҳазор ба розӣ кардем. Срочно, мумкин бо арзон шавад, не ки охири нарх. Марҳамат, биёед, аз наздик тамошо кунед. Саб сафедак, хушрӯак, бардаро. Бо медонед чи? Кожаный салон, люкс, сиденьеҳо, лифт, бардаро, навороташ хушрӯак аст. Боша, нигоҳ кунед, 2.8, тоза, хушрӯак. Биёед, боз худатон чашми худатон бинед, савдо кунед, махлуб кунед, гиред, бардаро. Барои мо бошад якта лайк басанда аст, бардаро. Аз шумо дастгири инами як якта лайк монда. Кожаный салон, мебельный салон, кондиционерош ях, хушрӯ кор карда истодааст. Дидед, бардаро, ана свежий будааст мошин. Ина нигоҳ кунед, ин сиденьеош бо дам мекарда, чӣ хеле будааст. Бале, ин сиденьеош бардаро, чи аст, дам мекунад. Чорони электро, коробка автомат, обогрев сидений, климат контроль, кондиционеро ях. Салон нигоҳ кунед, чӣ хел зинда аст, бародарам, мошинча мақбул шуд. 266 ҳазор километр пробег доштааст. Ошибка хай умуман надорад. Круиз контроль, автопилот мегӯям, ки дорад. Марҳамат, сиденьеош ҳар ду тараф лифт, бо ҳар душам кор мекунанд, то инаи подголовник чоша кор мекунад, бародар. Метавонад ина хекара гирам, чӣ ина хеле бинед, дидед, бародар, подголовник чош ҳамаш бошуду чётко кор мекунад. Хуб, ина хел ҳолат дорад. Марҳамат кунед, якта тонировка мезанед, тамом, мошинча, бовар кунед, даҳшат мешед. Чӣ хел аст, бародарҷонои ман? Марҳамат кунед. Бай, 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 бай аст. Касе успеть кунад, боварӣ дорам, ки бурд мекунад. Яъне сечка дӯстдоро, подписчико, дастгирия фаромӯш намекунем. Кани, бинем, як активе нишон тед кунем, бинем чандта лайк мекунад сечкачиё. Рафтем. Ана, бародарҷонои ман, нигоҳ кунед, ана, бай, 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 чи аст? BMW сеюм серия FC, соли 2013, Корея, бардаро. Ҳуҷҷат чӣ қадр дошта бошад акои мошинча? Ана фарчошо бинед, фарои адаптивный LED аст, фарои беҳтарин, фароша навзадагӣ будам, мегӯям, қариб 700 доллар, 800 долларро фар задед. Ҳуҷҷатош, бардаро, то охири сол будааст. Нархаша мегӯяд 130 ҳазор ракам монем. Гуфтам, чи гуфт, фар алиш кардам, гуфтам, нарх намонӣ, бачако ҳисорон додарако, гуфтем, арзонтар мон, ки савдо шавад, розӣ кардем 116 ҳазор сом, бародаро. Марҳамат, мотори 2.0 дизел, расход 6-7 литр, экономичный, кам расходак. Фарчоша бинед, чӣ хушрак аст, фаррои беҳтарин. Суппортоша бинед, бухи краскачои ранги бинед, суппорти М кардагиам, балонош напана, кузовош тозак аст, ракавикачои бетмон, бародаро, ягон камбудӣ надоштааст. Захираша нигоҳ кунед, дидед, чӣ хушрак аст. Агар ки бо бамперчои М кунӣ, агар беҳад хушрӯ мешавад. Салон на танав да, салонош кожаный салон, мебельный салон, задний дефлектор дорад. Марҳамат, салон мебинем. Чӣ дорад дигар? Сиденье лифт, память сидений. Винко 2013 гуфтана, 270 ҳазор километр пробег дорад, монитор дорад, монитор чӣ нигоҳ кунед, чӣ дорад. Обогрев сиденье дорад, се режим дорад. Чор режим доштааст, чор режим вождения доштааст. Ва дорад 2WD аст, мошинча, хато накунед. Салончоша нигоҳ кунед, марҳамат. Срочный фурӯхта мешавад, кондиционерашам кор мекунад. Чӣ хел аст, бародарҷонои ман, марҳамат кунед. Бай, бай, бай аст. Срочный фурӯхта мешавад. Харидоро, марҳамат. Фикротон нарасед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Авто Дубай ТЖ. Ташаккури зиёд. Бародарҷонои ман, нигоҳ кунед. Дӯстдорои Мерседес, сечка дӯстдорои ҳастед, ана ин сечка ча нигоҳ кунед, бародарои ман, С класс мешавад, баъди сечкае ки мо мегӯем, ана ин сечка аст. 203-юм кузов, бародаро. Ин мошин, бародарҷонои ман, мотори 3,2, шаш цилиндра дорад, V-образный. Бовар кунед, ин кузов баку 3,2, ба фикрам, ки нормально меравад, дрифт карда мегардад, бародар. Барои ҳамин марҳамат, ҳолаташ хушрӯак аст, коробка автомат, солаш 2004, бародаро. Нархашам беҳтарин нарх. 100 100 мегӯем, 60 ҳазор сомон гуфта истодагидам, барои шумо 49 ҳазор ба розӣ кардани, срочный успеть кунед, бародаро. Мошин заводённый, кондиционерош кор мекунад. Комплектатсияш авангард, бояд авангард доштааст. Шишош кабут аст. Бампери ақибаш камтарак кор доштааст. Камтарак бампери ақибаш, бародаро, чи аст? Краскаш пардаги аст. Тамом. Ҳозир салонро мебинем. Ҳолати салон, оҳо, кожаный салон. Бародарҷонон, мардан гори касе агар ки ҳамин мошина камтарам хеле завқ дорад ва ҳамин хел мошина дӯст медорад, чашма пӯшед, гирид, бародар. Ин аввалота нигоҳ кунед. Ҳамаш бо кор мекунад, бародаро. Рулош кати лифтош кор мекунад, бародаро. Дидед, бародарҷон, ҳамаш кор мекунад. Бовар кунед, 49 ҳазор сомон нархи бепул гуфта истода. Рости гап да, рости гап, бародар. Ин рестайлингаш аст, ба штокоша бинед, дига хел аст. Кондиционерчош ях. Кондиционерош кор мекунад. Обогрев сиденье ҳам дорад, бародаро. Ки бовар кунед, мошинча махул шуд. Я бор ҳай кунем, чӣ аст, чӣ гуфтед? Бозгӯш дар ҳолати худ бад нест, бародарҷонон. Камтарак расход мекунед, дигар роҳат карда ҳай карда мегардед. Мотора гуфтем 3,2, 49 ҳазор сомон. Бин чӣ хел мерад. Мерад, нормально мерад, на ки хеле зер карда намешавад. Ки мошин аз вай дига мошино, бародаро, фарқ дорад, вазнин аст. Барои ки мотор объёмаш баланд шавад, агар мошин вазнин мешавад, бинедам, мошин хеле вазнинак аст. Танкача бар ин рафта истодааст. Чӣ хел ҳастанд, бародарҷонои ман, марҳамат кунед. Бай, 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 нархи беҳтарин кади, бародаро. Бовар кунед, касе гирад агар, раҳмат мегӯяд. Просто худатон кунед, хати устодатон, хати ягон калонтаракотон маслиҳат кунед, биёед аз наздик тамошо кунед. Ташаккури зиёд, ба мо бошад, якта лайки шумо кифоя аст. Бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Мошини арзон дастрас дар канали Авто Дубай ТЖ. Ана, бародарҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад, марҳамат, тамошо кунед. Дар канали Авто Дубай ТЖ боз якта дигар электромобил Велмастер будааст. W6, бале, Велмастер W6 соли 2022 будааст, бародарон. Тонировка ҳуҷҷатош то моҳи январи соли 2026, бародарҷонои ман. Запас ход 520 километр. Пробегаш бошад родной 23 ҳазор километр будааст, бародарҷонон. Мошин ҳолаташ беҳтарин, бе ягон камбудӣ. Нархам нархи беҳтарин, боз муомила дорад, аз номи канали мо ҳатман гап занед. 159 ҳазор сомон гуфта истодам, бародаро. Хуб, нигоҳ кунед, комплектатсияш про будааст. Камераи 360 градуса дорад, панорама ҳам дорад, бесключевой доступ, секретный ручкачаош. Нигоҳ кунед, бародаро, навороташ хушроак. Ҳолаташам беҳтарин, на па наваст мошинча, бародаро. Пас хел дорам, запас ходаш зур будааст, 520. Ҳамин агар ҳамин 400 та, 450 та гардад, агар ҳамин 100% салони мандарин будааст. Салона бинед чӣ хушу, панорамачош ҳам аст, кондиционерош ях. Ҳолаташ, гуфти гапон, беҳтарин аст. Марҳамат кунед. Хел мекунед, кушода мешавад. Ин ручка ма махул не, рости. Обычный ручка бошад, бобогиам хел кушой. Хебиё не хеле хеле густои мошин наган, конечно. Просто такой, но навигари кадагиану. Просто обычный махул аст ман ба. Ана камера чиши гуфтем 360 градуса, ин инҷа климат контролаш, тормоза зер мекунед, уже тамом заводить мешавад, бародаро. Шток чоша бинед, ина ина чи аст, медонед, бародаро? Ин шофёра состояниеша нигоҳ мекунад, датчики камера. Вақте ки хобат мебиёд, камтар худата нороҳат беро ҳис мекунӣ, ку монда ҳис мекунӣ, уже иҷа сигнал метиҳад, ки ту чӣ негуфта. Мошинчи ман дорад. Вақте ки ам камтар ягон хел ошибка ки ҳай мекунам, я значок мебарад, мегӯяд, ки пора отдохнуть менависаду, баъд значоки кофе мебарад. Фуро ягон ҷо кофе хӯр мегӯяд. Дидед, мошинои зура. Чоша бинед. 159 ҳазор сомон. Харидоро, марҳамат кунед, муомилат дорад. Чӣ хел аз, бародарҷонон, марҳамат, фикротон нарасед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Бо эҳтиром, Авто Дубай ТЖ. Бай, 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 бай аст. Мошинча маъқул шуд наки. Ҷонои ман, бай, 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 баяд тамошо кунед. Боз ята дигар Мерседес Бенз Е класс 211 кузов овардагиам. Нигоҳ кунед, чӣ хушрӯак аст. Фарош, бародару, бо гирдош сиёҳ будааст. Шашмакош бинед. Ҳолаташ хушрӯ, AMG пакет аст, мотор севима, Америка, соли 2007 сол. Нарха, бародаро, 88 000 сомон фирсодагиам. Нигоҳ кунед, қаду қомата чӣ хушрӯак. Барои шумо, бародарҷонон, нархи беҳтаринро розӣ кардам. 79 000 сомон без савдо, охири нарх. Барои подписчикои Авто Дубай ТЖ. Барои ки, бародаро, бисёр лайка зер мекунед, дастгирӣ мекунед, бароям, бародаро. Дастгирӣ фаромӯш накунед, бародаро, бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Боварӣ дорам, аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба таби дили худатонро ҳатман пайдо мекунед. Ана, гӯш кунед ахрон, бародарҷонон. Хоб, гуфтем, AMG пакет, дискачош ҳам AMG, разноширокий мешавад. Мошинча, бародаро, чор матик будааст. Тонировкош 2-3 моҳи дигар, ҳуҷҷатош ягон 4-5 моҳи дигар доштааст. Утилизатсиям албатта дорад, бародаро. Марҳамат кунед, тоза, хушрӯак, ягон чи камбуди серьёзный надорад. Аз хер дору, марҳамат. Ана, успеть кунед, бародаро, ин мошинча ҷош ба савдо мешавад бисёртар. Салон ҳозир мебинем. Марҳамат, ҳолати салон, кожаный салон, мебельный салон, кожаош, салонош дар ҳолати хуб. Балончошам на панам аст, бародаро. Ана, коробка автомат мешавад, албатта. Код 2007. Механикашам ҳаст, бародаро, хай, 99,9 фоидаш автомат, неки 211 механикам дорад, бародаро. Якта ё дута дидаги бидем. Обогрев сиденья, якта чекаш наки гирёмда, 314 000 километр пробег доштааст. Мошин Америка, штока штокҳои, бародаро, Европа аст, неки километр аст. Кожаный руль, мультируль, лепесток дорад, торпедош, салончош шуд, нони гармам доштааст инҷа. Чӣ хел аст, бародаро? Марҳамат кунед, мошинча бад нест. Нархаш ба беҳтарин нарх арзанда аст. Чӣ хел аст, бародарҷоно? Фикратон нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, Авто Дубай ТЖ. Бай, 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 бай аст. Бародарҷонои ман, апаҷоно, хоҳарҷоно, тамошо кунед. Боз якта дигар аспаки сиёҳ. Хундай Элантра, бародарҷоно, рестайлинг, соли 2014 чанд моҳа буд, ба фикрам, документош мумкин 15 бошад. Рестайлинг аст. Мотор 1,8, бародарои ман. Элантра американка мешавад, бародаро. Хуб, американка, баъд Дубайоям Элантра мешавад. Корея бошад, Аванте мешавад. Ҳолаташ хушрӯак аст. Бародаро, додаракҳои мо аз худи Кулоб омадан. Мошинчашон пачка на панавард. Дискачои лимитед кати. Комплектатсияшам бояд ки лимитед бошад. Нархи беҳтарин 110 000 сомон нарх десода дудам. Барои шумо 98 000 сомон розӣ кардем. Боз муомила дорад, боз хушрӯ, арзон мешавад. Рафтем, якҷоя тамошо мекунем. Марҳамат. Тонировка, ҳуҷҷатош, бародарҷонои ман, то моҳи август будааст, бародаро. Дискачои лимитед, баллонош напанав, ҳолаташ беҳад хушрӯак будааст. Сип сиёҳат. Чор баллони пачка катина. Элантра лимитед будааст. Шилдикчои лимитед, бародаро. Стопои ахиба светодиодный аст. Бисёр стопои хушрӯ дорад. Хеле қошакош гирон мешавад, лимитед. Ана, нигоҳ кунед, бародаро, чӣ хел хушрӯак ҳастед. Бовар кунед, зеби шумо дорад. Марҳамат кунед. Срочный фурӯхта мешавад. Нархи беҳтарин 98 000, муомилаи беҳтарин дорад. Салона ҳозир тамошо мекунем. Ҳолати салон, кожаный салон, бародаро. Ана, ахибошам обогрев доштааст. Кожош дар ҳолати хуб. Боз чӣ дорад? Сиденье лифт ва сиденьяш простой не на. Вин-код занед, бинед, 2000 январи 14 тоза ҳисоб мешавад. 15 не. Барои ки моҳи як, моҳи январи соли 2014 эко режим доштааст. Старт стоп аст мошин, заводить мекунем буд. Ана, пробегаш 148 000 мил гаштаги будааст. Ошибка та аэробаг дорад, тамом. Мониторчаи майда, заводской аст, худаш аст, бародаро. Обогрев сиденья, дид, кондиционерош кор мекунад. Харидоро бошед, марҳамат кунед. Бай, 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 бай аст мошинча. Чӣ хел аст, бародарҷонои ман? Марҳамат, фикратон нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинои арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯстдоштатон Авто Дубай ТЖ. Бай, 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 бай аст.